ку ки мақсади хича мега? Мақсади хича бугу. Вақте ки аз кафои мошин рафтестай грузовой, намеқа бор дора. Посмотри, вдруг там что-то важное. Ҳамиқа савол ба шумо. Агар ҳамун як турбаш ҳамаш не якташ биғалта ба болота бия мошинат чӣ гуна мешавад? Худат не мошинат. Мо мошини Kia Rio даем. Ина агар ҳам як турба агар биғалта ба болои ҳамин мошина биёя, мошин чӣ мешавад? Язна рахча пурсем. Язна мошин чӣ мешавад? Гуфтим? Язна мега ки дигаро бигам. Кай ки да болои ман ғалтӣ ба ман мегӯ. Дай бачо кадоме ки медона, кадоме ки чӣ мақсад, чӣ гап, чӣ сухан дора, бинависа комментарияда ки ин ҳамин нема дидем. Яъне агар дар болои мошинат биғалта, агар аз кафо бошӣ, чӣ гуна ё ки ягон воқеа рӯй дода боша, шумо нақл кунед. Ё ки дар комментария нависем ки чӣ мешавад? Мошин пачақ мешавад, мошин мешканад, мошин гуфте гапо тит-пит мешавад, ё ки мошин кабролет мешавад. Саломат бошем бародар.